Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, обуна шавед дар канали мо, подписатсия кунед, лайк монед. Чуноне ки медонед, ҳар рӯз видеои нави хонаи фурӯшӣ, коттеҷои нав, хонаи квартира, ҳар намуд хона мепартоем. Шуморо амора дастгирӣ кунед, лайк монед. Хонахарам набошед, мнениятон дар комментария нависен. ҳатман ҷавоб метиҳем. Нашуд реклама метавонед дар номерои админ дар болои экран зан занед, кӯмак мерасонем. Хоб дӯстони азиз, хонаи навбатӣ мо дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад, поёни Корвон, маҳаллаи Гулпарвар. Хоб ина раҳи хонаи ки нишон додем, ин раҳи хонаи ду раҳ дорад. якта пиёдараҳ ҳастай, якта дига ин ба раҳи мошинрав. Хоб кӯча кушод, пеши кӯча дӯстон нигоҳ кунед, ҷувори калонай. ина хона дарвозаш, пеши хона дар хели чорарча шинодагӣ. дорем полни хона нишон. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. медорем ба даруни хона. хоб дӯстон, хона ремонт нав кардагиай. ба ҳамин наздикӣ гуфтем ки дар ноҳияи Фирдавсӣ хона қарор дорад, поёни Корвон, маҳаллаи Гулпарвар. обши 2 сотиқ заминаи хона, канализатсия нест, септикай. хона ба кирпичи пухта сохтагиай. обошон ҳастай тарафҳои поёни Корвона кадом медона, 2 бочкаи калона миснода мондагиан. обошон хеле прамоя нигоҳем, об ҳастай. светам проблема нест, светам ҳаст, документои хона 100%. хоб дӯстон, 2 сотиқ замин, обши 5 дар хона. не пеши ҳавлӣ дена хеле агароти 4 як хушрӯ дора. хона душонаи байни якум дюйм байни якум дюйм бетонай монолит. хоб плюс подвал дорад дӯстон. размери хона дарозиш бигем паҳмиш, агар ростакӣ бигем 6.21 меша, дарозиш 8.61, 6.21 паҳмиш меша. нигоҳ кунед, як раҳ ита ҳастай ба подвала, як раҳи дига аз даруни хона. хоб берунда чи аст дӯстон? берунда ҳавлида як ҳоҷатхонаи заминӣ ва ҷои душевой кардагиай. ҳозиражда ремонташ инам хеле шкатури холӣ бигем. ира ҳамара мекунанд, метиҳанд дӯстон ба ҳамин наздикӣ. даруни хона ремонт ҳаст. ина полни кафел. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. медорем ба даруни хона. обши гуфтем дӯстон 5 дар хона, як мошина дар хона, як ванна, ҳоҷатхона, кухня. ҳозиражда светош нестай дӯстон, светош ҳамаша гузарондагиан, просто лампочка, ҳамин чизош нест. хоб аз дар медорем якум хона аз тарафи дасти чап дӯстон, 3.20 абрӯйзадагӣ, полош ҳамаш ламинат. не подвал гуфтем ки ҳам ба берун раҳ дора, ҳам ба дарун. подвалшам медорем, нишон метиҳем, бибинем. хоб дӯстон, калидора нигоҳ кунед, траватин задагиай, рангаш полностью холқати якум дюйм ушунарам ҳам хе траватин задагиай, лакадагиай. дюймуш кухня мешавад дӯстон, 3 ба 3 размераш.
аббои кафел турбои ҳамра бироварданга полиш ламинат 3x3 даро ҳама дарои расистки қати даборо шаҳр даборам дора хуб ростаки ҷои ҳоҷатхона душевой мешавад дӯстон полни кафел гирифтага боло пластик унитаз мечаспонам дубадаам ҳамна ай тараф димги хона мешавад дӯстон хонаи 4x3 тиризаи бари хонаро оз нишон медиҳем бинед чанд шуда нигоҳ кунед хоб дӯстон як мошина тамом мебарем ба дуюм мошина кафел задагиай ручко оҳанӣ гуфтем ки траватин задагиай полни камтар лакши дига хешидагиай хоб болода дӯстон гуфтем ки обши 5 дар хона агар кухня ҳисоб кунем 6 дар хона мешавад не ки 5 дар хона ҳамин хол дар хона ҳисоб мешавад дӯстон ҳамин холи дидесем ин хона дар ҳисоб мешавад 6x3 ай ҳамин холе ки мебинед 6x3 пеши хона инҷош бо балкони пеш хоб хонаи дигари 6x3 болошам хеле ҳама хонашам ки рамка заги баъзе хонош ҳамаш не детам хеле тризои акошечка будем севинги хонаш 3x4 иростаки балкон дӯстон хоб боз мефарем ба подвалам нишон медиҳем дӯстон обши квадратша мегем чанд квадратай нарх наворам гап мезанем подвалаш нахе пака ремон кардаги нестай на турборадин ҳама турбо гузарондаги об ҳама чи шкатурам кардаги нест то ҳамин лесисара тайёр кардаги мақсад 6 дар хона мешавад ки кинед дӯстон метавонед ки кухня роста ки як мошина бояд бурорен дар ҳамин подвал туғриш кинед мисол инҷа кухня меша якм мошина боша 3 дар хона мешавад обши иҷа кухня шава метавонед ки иҷара хона кунед дӯстон хоб обши подвал 55 квадратай хона бигем қати подвал обши 2 этажи плюс подвал 180 квадратай значит 125 квадрат як мошина ди мошина плюс подвал қати 55 обши 180 квадрат хоб дӯстон
як бор я такрор мекунем. хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, маҳаллаи Гулпарвар. Обши 180 квадратни метр, 2 сотиқ замин, септик, кирпичи пухта, қати хона сохтага байни якум диму шуна монолит, 5 дар хона обши, нархи хона 550,000 сомон дӯстон. Бо савдо меша. номрои телефон 919 27 1381. WhatsApp имо ҳастай дар ин номера. бо як номери дига 935 57 70 50. ишан WhatsApp имо дора. метавонед ба WhatsApp имо занг занед дӯстон. хоб кадоме ки дар канали мо бори аввалан ҳатман обуна шавед, лайк монед дӯстон. морам барои шумо хонаҳои нав мепартоем дӯстон. раҳмати калон ба диққататон.